Раҷабали Саидов, кишоварз аз ноҳияи Рудакӣ, имсол дар заминҳояш картошка, лубиё, ҷуворимакка ва навъҳои дигари зироат кишт кардааст. Мегӯяд, ҳар сол хароҷоти кишту парвариши маҳсулоти кишоварзӣ ба далели гароншавии нархҳо боло меравад. Агар ҳамин чизое ки мақсад дору, пору, ҳамин чизи маҳсулоте ки дар ҳамин маҳсулот мерава мақсад ҳамино агар нархаш қимат шид, ҳамин мо ҳам мақсад доруш, картошкара тухмиша мехарем қимат, ана поруша мисол мезанем, коркарчай намед мисол як техникара медурори ҳама ҳамин коркарчай ҳисоб мекунӣ, баъд мақсад давлош чанд мемонӣ, ҳамин мумкин боло рафтанаш нарх. Қимат ғалт, мисол қимат чи дамо чи маҷбури ки қимат шава. нигарони ин кишоварз аз болоравии нархи маҳсулоти ғизоӣ дар соли ҷорӣ дар ҳолест ки ахиран барномаи ҷаҳонии озуқаи Созмони милали Муттаҳид дар гузориши ахири худ Global Report on Food Crisis 2025 аз эҳтимоли ба буҳрони озуқа рӯбарӯ шудани Тоҷикистон ҳад задааст. Тибқи ин гузориш ки 16 май нашр шуд, Тоҷикистон дар баробари чанд кишвари дигар дар пасманзари мушкилоти иқтисодӣ, нархҳои баланди маҳсулоти ғизоӣ ва паёмадҳои шадиди тағйироти иқлим чун кишвари осебпазир номбар шудааст. аз диди муаллифони ин гузориш, ин омилҳо дар ояндаи наздик бесуботии озуқавориро амиқ карда ва ба дастрасии аҳолӣ ба маҳсулоти ниёзи аввал таъсири бад мегузорад. раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон низ дар нишасти кишоварзии Данғара бо ҳузури вазирон ва раисони ҳама шаҳру ноҳияҳо нигаронии мушобиҳе дошт. тибқи арзёбии коршиносон соли 2025 дар дунё соли гардтарин дар таърихи мушоҳидаҳо пешгӯӣ шудааст. чунин омилҳо боиси мушкил шудани таъминоти аҳолии ҷаҳон бо озуқаворӣ гардида истодаанд. равандҳои мазкур ба кишвари мо низ бетаъсир нестанд ва мо бояд барои пешгирӣ кардани оқибатҳои манфии онҳо ҳаматарафа омода бошем. масъулони вазорати кишоварзӣ дар як суҳбати бидуни сабт гуфтанд, ки ин ниҳод омодагиҳои лозимро барои ҷилавгирӣ аз буҳрони ғизо рӯи даст гирифтааст ва ҳукумат ҳамаи ниҳодҳои дигарро вазифадор кардааст, ки барои кам кардани хавфи буҳрон чораандешӣ кунанд. бар пояи иттилои вазорати кишоварзӣ соли 2025 дар майдони 424165 ҳектор кишти баҳорӣ шудааст, ки аз ин ҳамагӣ 103672 гектарро ғалладонагиҳо ва 87411 ҳекторро сабзавоту полезиҳо ташкил медиҳанд. сарфи назар аз ин, ҳамасола Тоҷикистон миқдори қобили мулоҳизаи маҳсулоти ғизоӣ ва кишоварзиро аз хориҷи кишвар меорад, ки дар соли 2024 бештар аз 220 000 тонна маҳсулот бо арзиши наздик ба $200 миллион ворид шудааст. тибқи гузориши барномаи ҷаҳонии озуқаи Созмони милали Муттаҳид, дар соли 2024 дар 53 кишвар бештар аз 22 миллион нафар ба сатҳи баланди камбуди ғизо рӯбарӯ шудаанд. ҳамчунин дар соли гузашта 190 миллион нафар дар 40 кишвари дунё ба буҳрони ғизо гирифтор шудаанд.